анака бугу ки дар тарафи рост хоб меравад ё дар тарафи чап. барое ки ман то ҳами оиладор шудана фақат мобайнда хоб мерафтам. ака ту меҳмонӣ интихоб кун тарафи тиреза ё тарафи дар. ягон тарафшда. чӣ ба ягон тарафда? ман ҷиддӣ гуфтесам медихта. хай шаби якум фаҳмида мешавад, шаби дим ту чӣ баи хеле мекунӣ? мо зану шавҳарем охӣ. хоб намерад дар пешам? Не. дар замин хоб мекунам. мебоша хай хидат медорӣ. ман чӣ ба зан гирифтам ман хидаш. ай сармону эмин зан гирид.